саёҳати Неймар дар ҷоми ҷаҳон дар марҳилаи якчорфиналӣ хотима ёфт. дар аввалин иштирокаш дар соли 2014 ӯ уҳдадор буд ки дастаро ҳамчун беҳтарин бозингар ба пеш барад. мусобиқае ки дар хоки Бразилия гузашта буд барои ӯ хуб оғоз гардид. бо задани 4 гол ӯ Бразилияро ба якчорфинал баровард. аммо дар он марҳила ҷоми ҷаҳон барои Неймар бо сабаби ҷароҳаташ хотима ёфт. Бразилия талоши зиёд дар дигар бозиҳо кард, вале Неймар дигар кӯмакрасон шуда натавонист. соли 2018 ӯ бо мақсадҳои калон ба мусобиқа омад ва муваффақияти даста аз ӯ бештар вобастагӣ дошт. бори дигар оғози бобарор дошт, вале баъдан ӯро ба ҳилагарӣ гунаҳгор карданд ва ҳатто дар интернет замоне сербаҳстарин масъала гашт. бозии Неймар он навбат ҳам дар якчорфинал ба анҷом расид ки муқобили Белгия бо ҳисоби 1-2 шикаст хӯрданд. мунтахаби Аргентина дар финал. имрӯз бошад рақиби ӯ маълум мешавад. соати 12 бо вақти душанбе Фаронса бо Марокаш барои баромадан ба финал рақобат мекунанд. оё Марокаш қаҳрамони феълиро ҳам шикаст дода метавонад? тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди ташвиқ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. новобаста аз ҳама рӯйдодҳои гузашта, Бразилия мусобиқаи Қатарро ҳамчун муддаӣ оғоз кард. дар 4 соли охир онҳо суперталантҳои ҷавонро ба воя расонда шомили ҳайат карданд. бозингарони монанди Милитао, Вини ва Родриго аввалин иштироки худро дар ҷоми ҷаҳон ҳамчун ғолибони Лигаи Чемпионҳо гузаронинданд. ана Рафиня, Мартинелли, Энтони ва Ришарлисон ҳамчун бозингарони калидие ки аз дастаҳои қавии аврупоӣ ҳастанд даъват шуда буданд. ҳамчунин ветеранҳоро фаромӯш намекунем ки Тиаго Силва, Маркиньос, Каземиро ва худи Неймар дар формаи хуб ба Қатар сафар карданд. бешубҳа ҳайати Бразилия яке аз қавитарин дар мусобиқа буд нисбат ба Фаронсае ки дар ҳайаташ талафот дошту Канте, Погба ва Бензема ҷароҳат доштанд. ба ҳама таланту таҷрибаашон нигоҳ накарда, Бразилия бори дигар дар марҳилаи якчорниҳоӣ шикаст хӯрд. ин навбат аз дасти финалисти қаблӣ Хорватия. барои Неймар ин мусобиқа ҳам ба нокомӣ анҷом ёфт. ӯ дар бозии аввалин муқобили Сербия ҷароҳат бардошта буд ки сабаб шуд ду бозии дигарро аз даст диҳад. ин дуюмин ҷароҳатбардории Неймар дар 3 ҷоми ҷаҳон буд ки барои Неймар хуб нест. ӯ оиди ҷароҳатҳо дар ҷоми ҷаҳон ибрози назар кард. ӯ қайд карда буд ки ин як лаҳзаи душвори дигар барои ман аст ки дар ҷоми ҷаҳон рух дод. ман ҷароҳат бардоштам, кӯшиш мекунам тезтар ба майдон ҳамроҳ шавам ва мо барои мақсади гузошта талош кунем. ӯ ба ҳайат ҳамроҳ шуд ва дар 1/8 бо Корея бозӣ кард ва ҳамчунин голе аз зарбаи пеналти дар дақиқаи 13 ба самар расонид. онҳо бо рақсу хушҳолӣ дар даври баъдӣ бо Хорватия вориди майдон шуданд, вале ин рақси хубе барои онҳо нашуд. вақти асосии бозӣ бо ҳисоби 0-0 хотима ёфт. дар қисмати иловагӣ бозӣ шадидтар гашт ва рӯйдоде шуд ки ҳама фикр карданд Неймар ба мақсади худ хоҳад расид. Неймар ҷодуи ҷоми ҷаҳониро шикаст. ӯ хати ҳимояи Хорватияро шикаст дод ва голи зебоиро ба самар расонид. ҳамааш хуб мерафт ки мисли сулҳҳои қаблӣ боз касофатӣ зад. баъди 3 дақиқаи оғози нимаи дуюми изофӣ Бруно Феткович ҳисобро баробар сохт ва ҳамин тавр тақдири рақобат дар пеналти ҳал шуд. агар ҳарифат Хорватия бошаду шумо то ба пеналти бозиро баред, шумо аниқ ноком хоҳед шуд. пеш аз бозӣ бо Бразилия ин бачаҳо аз 5-4 бозии калидиашонро дар ҷоми ҷаҳон бо пеналти ғалаба карда буданд. онҳо дар ҳақиқат устоди пеналтизанӣ буданду таҷрибаашон калонтар буд. хорватиҳо 4 зарбаи дақиқ заданд ки Бразилия дар ду ҳолат ноком шуд. якеашро Доминик Ливакович гардонид. бори сеюм саёҳати Неймар дар ҷоми ҷаҳон дар 1/8 хотима ёфт. фаромӯш намекунем ки ситораи ПСЖ қайд карда буд ки ин ҷоми ҷаҳон охирин барояш мешавад, чунки ӯ ба худ боварӣ надорад ки бори дигар ин корро карда тавонад. тасаввур кардан мушкил аст ки чӣ қадар рӯҳан ӯ шикаст хӯрд. бори дигар шоҳид шудем ки Бразилия бо ҳамон ситораҳояш ноком шуданд ва Неймар ба мақсади дерини худ нахоҳад расид. онҳо натавонистанд қисме аз шоҳкориҳои Пелеро такрор кунанд. ҳеҷ кас сабабашро намедонад дар чӣ аст. ин футбол аст ва бурду бохту ҳангомаҳое рух медиҳанд ки ҳеҷ кас пешгӯӣ кардан наметавонад. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.